салом бинандагони гиромӣ, бахши хабарреза аст манзуратон. ширкати филмофарии Netflix аввалин силсила филмро барои наворбардорӣ фармоиш дод. Нақши асосиро дар ин лоиҳа ҳунарпешаи рус Светлана Ходченкова иҷро мекунад ва сценарияи филмро Роман Кантор ва Мария Микулина навистаанд. хатти сюжаи филм аз ҳаёти қаҳрамони асосӣ, ҳамсари губернатори ояндаи Санкт-Петербург қисса мекунад. филми мазкур дар жанри драма таҳия мешавад. ба гуфтаи сценарияновисон, он воқеаҳои замони муосири шаҳри Москва, Санкт-Петербурги таърихӣ ва воқеияти сахти деҳоти Россияро инъикос мекунад. коргардонии филмро Валерий Фёдорович ва Евгений Никишов бар уҳда хоҳанд дошт. санаи нахустнамоиши силсила филм ҳанӯз маълум нест. наворбардорӣ дар шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург сурат мегирад. ёдовар мешавем, ки ҳунарманд Светлана Ходченкова дар 99 филмҳои гуногун жанр ҳунарнамоӣ намуда, соҳиби чандин мукофотҳои синамоӣ гардидааст. ҳунарманди шинохтаи Ҳолливуд, дорандаи ҷоизаи шабакаи телевизионии MTV, иҷрокунандаи нақшҳои марказӣ дар 215 филмҳои гуногун жанр Дуэйн Ҷонсон дар филми ба тозагӣ таҳия намудаи коргардони испаниягӣ Жаун Колетсера «Саёҳат ба ҷангал» нақши асосиро бозӣ кардааст. Если верить легенде, в джунглях Амазонки есть дерево, исцеляющее любые недуги. И ключом к нему служит наконечник стрелы. муҳаққиқи ҳайвоноти ваҳшӣ Лили Хоутон ба сайри Амазонкаи боло сафар кардан мехоҳад, то дарахти афсонавиеро пайдо кунад, ки тибқи шинохти қабилаҳои ҳиндуҳои Амрикои ҷанубӣ хусусиятҳои шифобахшии ҷодугарӣ дорад. Лили Хоутонро дар ин сафар бародараш ва капитани киштии сайёҳатӣ Фрэнк ҳамроҳӣ мекунад. дар ҷангали бузург сайёҳонро хатари ҳайвоноти ваҳшӣ таҳдид мекунад. бо чунин сюжа оғоз меёбад филми мазҳакаи моҷароии коргардон Жауме Колетсера «Саёҳат ба ҷангал». филми мазкур ба ширкати филмофарии Уолт Дисней тааллуқ дошта, саҳнаҳои диданӣ ва диққатҷалбкунанда дар он инъикос ёфтаанд. ёдовар мешавем, ки Дуэйн Ҷонсон соли гузашта аз ҳама сердаромадтарин ҳунарманди Ҳолливуд дониста шуда буд. соли 2011 бо даъвати коргардон Ҷастин Лин дар филми овозадору маъруфи «Форсаж 5» бо ҳунарманд Вин Дизел нақшофарӣ карда буд. қарор буд филми «Саёҳат ба ҷангал» 11 октябри соли 2019 ба намоиш гузошта шавад, аммо бинобар сабабҳои номаълум ба таъхир афтод. таҳиягарон тасмим гирифтанд, ки нахустнамоиши онро рӯзҳои 28 ва 29 июли соли ҷорӣ баргузор намоянд. филми ҳунарии «Форсаж 9» пас аз намоишаш дар охири ҳафтаи гузашта дар кинотолорҳои Россия ва Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар ҳаҷми зиёда аз 502 миллион рубл даромад оварда, сердаромадтарин филм дар давоми як ҳафтаи охир дар байни се филм ҳисобида шуд. рӯзи 19 май идомаи сюжаи қисматҳои қаблӣ дар бораи Доминик Торетто, ки ҳамроҳи Лети ва писараш Брайан зиндагии орому осударо оғоз карданд, дар экранҳо падид омад. ҷои дуюмро дар рейтинг филми аниматсионии ҷопонӣ «Қотили ғулҳо. Қатораи беохир» соҳиб шуда 57 миллион рубл ҷамъ овард, ки ин рекорди филмҳо дар жанри аниматсия аст. дар ҷои сеюм қисмати дуюми филми тасвирии «Харгӯш Питер» қарор дорад, ки пас аз намоишаш 56 миллион рубл ҷамъоварӣ кардааст. мавқеи чорумро бошад филми аниматсионии «Хуруфотпарасти саркаш» бо ҳаҷми 32 миллион рубл ба даст овард. бинандаҳои гиромӣ, ёдовар мешавем, ки бахши хабарреза буд манзуратон. агар ба шумо хабару гузоришҳо атрофи синамо ва фарҳанг писанд бошад, пас пайгири бахши мо бошед.